номи ман Шабнам. номи ман Рамзиддин. номи ман Хуршеда. ҷаҳонгир. иттилоот чун ғизо муҳим аст. иттилоот ин набзи зиндагии мост. беиттилоот мушкил аст. ман ба иттилоот ниёз дорам. ман ҳуқуқ ба донистан дорам. ман бояд донам ки дар атроф чӣ рух дода истодааст. фикр мекунам зиндагии инсоният беиттилоот беранг аст. бисёр мехоҳам ки чун дигарон аз ҳама чиз бохабар бошам. маълумоти шахсӣ, молиявӣ ва сирри давлатӣ дар асоси қонунгузорӣ махфӣ нигоҳ дошта шавад. маълумоте ки дар бораи қарор, қонунгузориҳо, дар бораи муҳити атроф, фаъолияти мақомоти қудратӣ ва харидаҳои буҷаи давлатӣ аст, бояд дастрас бошад. ман маълумотро тариқи садо қабул карда метавонам. мехоҳам маълумот бо забони тоҷикӣ содда ва фаҳмо пешниҳод карда шавад. ин ҳуқуқи ман аст. мақомоти суд, прокуратура ва мақомоти иҷроия маълумоте ки ба манфиати ҷомеа нигаронда шудааст бояд пешниҳод намояд. он маълумот бояд нав, пурра ва мукаммал бошад. мансабдорон ҳақ надоранд маълумотеро ки ба манфиати ҷомеа нигаронда шудааст пинҳон намоянд. дар моддаи 21 конвенсия оид ба ҳифзи ҳуқуқи маъюбон ки онро тоҷикистон эътироф кардааст омадааст одамон ҳақ доранд фикру ақидаи худро баён кунанд, иттилоотро ҷустуҷӯ намоянд, қабул ва паҳн кунанд, инчунин дар шаклҳои барои дарку истифода мувофиқ ба даст оранд.